салом дӯстон, айни замон дар 33 микрорайон қарор дорем. Аз ин тараф боло тарафи 33 ва 32 микрорайон, аз ин тараф рост тарафи мактаби Умари Хайём, аз ин тараф поён бошад беморхонаи Якум Советский ва аз ин тараф ҷои пештараи Ҷалҷам ва худи Якум Советский. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар ман ҳамин маҷмӯаи истиқоматӣ ҷойгир аст, дар ман ҳамин блок. Бисёри бад гап мезанем, рафтем. Марҳамат дӯстони азиз, худи маҷмӯаи истиқоматӣ ва бинои истиқоматӣ аз 12 ошона иборат аст. хонаи фурӯши имрӯзамон дар 10 ошонаш ҷойгир мебошад. ворид мешавем. даруни подъезд хеле ки мебинед корҳои таъмирӣ идома дорад. дар бино 2 талифта дӯстони азиз дар 10 ошона қарор дорем ва худи хонаи фурӯшӣ ворид мешавем. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ як хонага дар 10 ошонаи бинои навастройка. худи бино аз 12 ошона иборат мебошад. хона чӣ хеле ки мебинед бе таъмир аст, коробка. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шуғл мекунем. дар инҷо даромадгоҳ мебошад. роҳ раваз дӯстони азиз, дар инҷо метавонед прихожая кунед, ҳоҷатхона, ҳаммом, ҳуҷраи истиқоматӣ ва ошхона. ва дӯстони азиз, ин хонаро шумо метавонед ба духонагаам табдил кунед. дар инҷо ҳоҷатхона, дар инҷо бошад ҳаммом. ин дӯстони азиз аз турбааш маълум аст, дар инҷо ҷои ошхона мебошад, аммо метавонед ними ин хонаро ошхона кунед, ними дигарашро ҳуҷраи истиқоматӣ. аз ду тараф дар аз дӯстони азиз. резои хона тарафи роҳи калонро нигоҳ мекунад. хона дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст. ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. хона дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст, чунки ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳо, боғчаҳои кӯдакона, масҷид бо нақлиёти ҷамъиятиам умуман мушкилӣ нест дӯстони азиз. хулас минтақаи беҳтарин аст, чунки ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. нархи хона бошад 600 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занзара пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. хотир расон мекунем ки канали Дом TJ дар нархи хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.